толенома барои санаи 6 октябри соли 2020. ҳамал дар ин рӯз ба таваккал роҳ надиҳед, ба атрофиёни худ бо диққат назар намоед. эҳтимол нафарони шуморо иҳота намуданд ки некиро аз эшон интизор шудан маънӣ надорад. аз доираи ин нафарон мунтазам дур шавед. хабари ногувор табатонро хира мегардонад. сабр дар ин рӯз ягон ҳодисаи муҳим рух наметиҳад. ба имкониятҳои нави пулкоркунӣ бо эҳтиётона назар кунед. бо нафароне ки бароятон азизанд ба муноқишаву дағалгуфторӣ роҳ надиҳед. ба дарду ғами атрофиён шарик буданатон хислати хуб аст. аз ин рӯ саховатпешаву самимӣ бошед. ҷавзо дар ин рӯз бо шумо баҳс кардан кори душвор мекардад, зеро нуқтаи назари худро пайгирӣ намуда дар ҳама масъалаҳо якравӣ зоҳир мекунед. бо ин сабаб муноқиша ба амал меояд. тамоми рӯз асабӣ бошед ҳам кӯшиш намоед ба муноқиша роҳ надиҳед. барои муносибатҳои ошиқона рӯзи бобарор аст. саратон рӯзи хубу сермаҳсул аст. барои фикрҳои мағшуш вақт пайдо намекунед. ба гузашта салавот гӯед, он гоҳ коратон барор мегирад. мушкили асосии рӯз бӯҳрони шадиди молиявӣ аст. аксари саратонҳо қарзҳои кӯҳнаро бармегардонанду боз қарз мегиранд. аз хароҷоти барзиёд ва хариди калон худдорӣ намоед. асад рӯзи бобарор аст. ҳама гуна нақшаву ниятҳоятон давомнок гашта барои пешравӣ дар касбу кор ё масъалаҳои молиявӣ таҳдиворӣ хуб мегардад. барои харид кардан саросима нашавед, зеро хариди кардаатон бебарор ва пулҳоятон ба боди фано мераванд. хобҳоятон амалӣ мешаванд. сунбула дар ин рӯз аз ӯҳдаи корҳои нав баромада қарзҳои кӯҳнатонро месупоред. ба маслиҳати дӯстону наздикон гӯш андозед. хусусан дар ҳолатҳое ки мустақилона аз ӯҳдаи коре намебароед, маслиҳати эшон айни муддао мекардад. барои он ки ба доми ҳаннотон наафтед, тавассути телефон бо касе шинос нашавед. мизон дар ин рӯз бо нувонро шиносоиҳои наву аҷиб интизор аст. эҳтимол ба нафаре дил мебандед ки бо ҳам ҳамкорӣ мекунед. мардҳо бояд аз пайи рафт намудани мушкилоти ҳаёти шахсӣ шаванд. то даме ки барои хонуми худ тамоми шароитҳоро муҳайё карда наметавонед, аз ӯ талаби бисёр накунед. ақраб дар ин рӯз бо нафароне ки хуб намешиносед дарди дил накунед. бо вуҷуди муносибати хуб доштани атрофиён аз ҳад зиёд соддадил нашавед. имрӯз ба нафаре аз нигоҳи аввал ошиқ шуда боваратон намеояд, вале беҳуда кӯшиши гурехтанро накунед. ин муҳаббати асил аст. қавс дар ин рӯз зудбоварӣ ва одамгурезӣ накунед, вагарна душвории мушкилиҳо дар ҷои кор ва оила мегардед. баъди нисфирӯзӣ асабиву дарундор гашта табатон бештар хира мегардад. коре карда ин ҳиссиёти манфиро аз худ дур созед, вагарна нафареро сахт меранҷонед. ҷаддӣ барои бо нафаре муноқиша кардан ва рафт намудани нофаҳмиҳо рӯзи созгор нест. бо кӯмаки ҳамкорон ба муваффақияти молиявӣ ноил мекардед. нисбати нафароне ки дӯсташон медоред бо диққат бошед. барои расидан ба комёбӣ оромӣ ва сабру таҳаммул доштанатон лозим аст. далв рӯзи серташвиш аст. агар дар касбу кор тағйирот ворид карданӣ бошед, инро ба таъхир нагузоред. вохӯрӣ бо дӯстон ва наздикон хушнудии зиёд ато мекунад. барои он ки саломатиятон бад нагардад, аз корҳои вазнини ҷисмонӣ ва хасташавӣ худдорӣ намоед. ҳут қабл аз он ки ба мағозаву бозор меравед, рӯйхати чизҳои дар кориро тартиб диҳед. ба ҷои сарфи беҳудаи пул кардан, беҳтараш муносибатҳоятонро бо атрофиён беҳтар ба роҳ монед. нафаре кӯшиши ҷанг андохтани шумову шахси дӯстдоштатонро мекунад. беҳтараш ба садои қалби худ гӯш андозед.